президенти Қирғизистон гуфт ки мехоҳад Узбекистон, Тоҷикистон ва Туркманистонро дар ҳайати иттиҳоди иқтисодии Авросиё бубинад. Дафтари матбуоти президенти Қирғизистон мегӯяд ки Содир Ҷабборов ин суханҳоро рӯзи 30 август дар Бишкек зимни мулоқот бо сафирони кишварҳои хориҷӣ ва созмонҳои байналмилалӣ баён кард. Қирғизистон соли 2015 ба иттиҳоди иқтисодии Авросиё пайваст ва ҳамроҳ бо Арманистон, Беларус, Русия ва Қазоқистон ба як фазои ягонаи иқтисодӣ ворид гардид. Ҷабборов рӯзи душанбе гуфт ки узвияти Бишкек дар ин созмон барои рушди саноати истеҳсоливу кишоварзии кишвар натиҷаҳои мусбат овард ва имкони дар корхонаҳои кишварҳои узв кор кардани шаҳрвандонашро фароҳам кард. Узвият дар иттиҳод буду боши муҳоҷирони кории Қирғизистонро дар Русия ва дигар кишварҳои узв осонтар намудааст. Дар рӯз пеш собиқ президенти Қазоқистон Нурсултон Назарбоев ҳам айни чунин даъватро ба забон овард ва дар мулоқот бо Михаил Мишустин, нахуст вазири Русия, дар шаҳри Остона гуфт, иттиҳоди иқтисодии Авросиёро бояд қавитар кард ва барои ин бояд Тоҷикистон ва Узбекистон, ҳамсояи кишварҳои мо, шомили он шаванд. Бо Туркманистон ҳам бояд кор кард, то ки шомили иттиҳод шавад, гуфтааст ӯ. Вале мақомоти тоҷик 7 сол ба ин тараф аз замони таъсиси ин созмони зери назари Русия мегӯянд ки Тоҷикистон барои пайвастан ба иттиҳоди иқтисодии Авросиё андеша дорад. мансабдорони Русия солҳо боз ҳукумати Тоҷикистонро ташвиқ мекунанд ки ба ин иттиҳод ҳамроҳ гардад. муҳоҷирони тоҷик низ ба хотири баъзе аз имтиёзу сабукиҳо ҷонибдори пайвастан ба ин иттиҳод мебошанд. узвият дар иттиҳоди мазкур интиқоли озоди мол, хидматрасонӣ, танзими андозҳои кумрукӣ, сармоя ва нерӯи кориро миёни кишварҳои узв пешбинӣ мекунад. аз назари бисёр шаҳрвандони Тоҷикистон ки аз бозори кори Русия вобаста ҳастанд, узвияти кишвар дар созмони Авросиё метавонист ҳузури бемушкили онҳоро дар хоки Русия таъмин кунад.